русия ва кишварҳои узви созмони ҳамгироии иқтисодии авроосиё бо таъсиси як ҳамоиш дар душанбе ба таблиғи манфиатҳо аз узвият дар ин созмон пардохтанд. созмондиҳандагони ин ҳамоиш пажӯҳишгоҳи таҳқиқоти авроосиё ва сафорати русия дар тоҷикистон буд ва ба назар мерасид ки ҷалби тоҷикистон барои узвият ба ин созмон ҳадафи аслии ба ҳам омадани коршиносон ва масъулон аз кишварҳои узв аст. Дверь для Таджикистана открыта, и она всегда была открыта, потому что, в принципе, основой евразийской... барои тоҷикистон дар ин созмон боз аст ва ҳамеша боз буд, зеро асоси созмони ҳамгироии иқтисодии авроосиё евразес аст ки тоҷикистон аз ибтидо узви иттиҳодия буд. аз ин рӯ мо мефаҳмем ки ба қароре дар мавриди узвият ба ин созмон омадани тоҷикистон ин ҳуқуқи ин кишвар аст, вале мо мехоҳем ки ба ҷомеа ва доираҳои тиҷоратии тоҷикистон манфиат ва зиёни узвият ба ин созмонро ба намоиш гузорем. В результате присоединения к этой интеграционной структуре. қирғизистон яке аз кишварҳои узви созмони ҳамгироии иқтисодии авроосиё аст ки ба дунболи русия, беларус, қазоқистон ва арманистон дар як соли пеш ба ин созмон пайваст. намояндагони қирғизистон бо тавсиф аз манфиатҳои узвият ба созмони ҳамгироии иқтисодии авроосиё суҳбат мекунанд, дар ҳоле ки маҳсулоти воридотӣ аз кишварҳои ҳамсояи чин ки саҳми аслӣ дар тиҷорати ин кишварро дорад ба маратиб боло рафта боиси мушкилот ба тоҷирон, махсусан дар бозори дордой, бузургтарин бозори тиҷоратии ин кишвар шудааст. Плюсы налицо. В первую очередь это для наших бывших трудовых мигрантов. манфиатҳо аз узвият дар ин созмон намоён аст. қабл аз ҳама барои муҳоҷирони кории собиқи мо дар русия, онҳо феълан мақоми меҳнаткашро соҳиб шуданд. амалан онҳо ҳамаи ҳуқуқҳои шаҳрвандии кишварҳои узви созмони ҳамгироии иқтисодии авроосиёро ба даст оварданд. 3 рӯз ҳаққи бесабт будубош доранд, имтиҳон намесупоранд, патенти корӣ намехаранд, бепул дар дармонгоҳҳо хизмат расонда мешавад, кӯдаконашон бепул таҳсил мекунанд, аз ҳама муҳим бо ихтисоси худашон кор мекунанд. аммо кишварҳои собиқадори узви созмони ҳамгироии иқтисодии авроосиё аз бароварда нашудани хостаҳо ва интизороташон аз узвият дар ин созмони минтақавии иқтисодӣ суҳбат мекарданд. мутаассифона хушҳолии қабл аз вақт на ҳамеша собит мемонад. ман маҷбур мегӯям ки баҳси қарори ҳамкориҳо дар бахши саноат табодули молро ба фикрам бояд идома диҳем ки то кадом андоза ба ҷараёни эҷоди ҳамкории сиёсати саноати воҳид мусоидат мекунад ё ин ки кӯмакпулиҳо ки ба истеъмолкунандагони алоҳида пардохт мешавад ки идеяи фаъолиятҳои ҳамоҳангшуда, сиёсати ҳамоҳангшуда дар ҳамаи бахшҳо шурӯъ аз ҷузъҳои иҷтимоӣ, тиббӣ то бахши энержиро зери суол мебарад. яъне ба назари ман бардоштани маҳдудияту садҳо саволи аслӣ боқӣ мемонад. на танҳо бояд инро баррасӣ кунем, балки ҳал намоем. коршиносон ва иқтисоддонҳое ки аз ҷониби тоҷикистон ба ин ҳамоиш даъват шуда буданд ба пайвастани тоҷикистон ба созмони ҳамгироии иқтисодии авроосиё даъват мекарданд. онҳо иддао мекарданд ки баъд аз узвияти тоҷикистон ба ин созмон тиҷорати хурд дар кишвар манфиат мебинад, ҳарчанд тиҷоратҳои бузурги гурӯҳҳои наздик ба мақомоти давлат маҳдудтар мешавад. бар изофаи манфиат ба муҳоҷирони корӣ тавлидот дар дохили кишвар рушд хоҳад кард. بدون شبه وارد شدن به کم شدن خراجات آورده میرسن، وارد شدن به وسیع شدن بازار آورده میرسن. خصوصا در شده اقتصادی بازاری خیلی مهم است که ما بازار داشته باشیم، خصوصا برای دولت‌های خرد. و باز یک چیز دیگه که نسبت به دولت‌های بزرگ به دولت‌های خرد وارد شدن به همین گونه اتحادیه‌ها نفع بسیارتر رسانده میتونه، زیرا دولت‌های بزرگ بازار خرد پیدا میکنن، اما دولت‌های خرد بازار بزرگ پیدا میکنند. гардиши молу коло миёни тоҷикистон ва яке аз кишварҳои аслии созмони ҳамгироии иқтисодии авроосиё русия дар соли гузаштаи 2016 ҳудуди 688 миллион доллари амрикоиро ташкил додааст ки нисбат ба як соли пеш 15% камтар буд. созмони ҳамгироии иқтисодии авроосиё соли 2010 пас аз таъсиси иттиҳодияи гумрукӣ дар фазои иттиҳодияи иқтисодии авроосиё миёни кишварҳои русия, беларус ва қазоқистон таъсис дода шуд.
баъдан ба ин созмон Арманистону Қирғизистон пайваст ва Тоҷикистон сарфи назар аз пофишориҳои аъзои ин созмони иқтисодӣ ҳанӯз тасмим надорад ки ба он созмон пайвандад.